ҳоло дар бисёр предметҳо скритая камера мегузоранд, вале баъзан дар квартираҳои иҷора ё ин ки меҳмонхонаҳо яъне отелҳо баъзе беинсофон чунин предметҳоро дар ҳамон ҷо истифода мебаранд ва ҳамин чизро сиёмка карданашон ҳам мумкин аст. видеои имрӯзаи мо пурра дар бораи ҳамин мешавад ки пеш аз хонаҳои иҷора даромадан ё меҳмонхонаҳо даромадан одатан ман яъне кадом предметҳоро аввал тафтиш мекунам, чун ман бисёр баъзан дар сафарҳо масалан дар отелҳо меистам ё ин ки дар баъзе шаҳрҳо меравам, хонаҳои суд тушнӣ мегирам ва вақте ки дохил шудам аввал якчанд предметҳоро тафтиш мекунам ки имрӯз инро барои шумо як мефаҳмонам. Масалан ҳоло дар интернет оинаҳое ҳаст ки медарояд шумо намефаҳмед, лекин дар он ҷо скрити камера буданаш мумкин аст. Масалан дар Яндекс дар ҳамин ҷойҳо занед мебарорад, яъне оина бо скрития камера. Инро мо чӣ хел фаҳмиданамон мумкин аст? Вақте ки шумо дохил мешавед, рафта рост ба ҳамон оина дасти худро гузоред ва аҳамият диҳед ки агар яъне фосила дар байни ҳамон оина ва дасти шумо каме ҷои холигӣ мемонад. Агар дар ҳамон ҷо скрити камера бошад, яъне оина бо скрити камера бошад, дар байни дасти шумо ва оина ҷои холӣ намемонад. Инро шумо ҳатто аз экрани телефонатон ҳам фаҳмидан мумкин аст, ё ин ки дар экрани телевизор ҳам хел дастатонро монед аҳамият диҳед, яъне дасти шумо ба экран часпидааст, лекин дар оинаи муқаррарӣ бошад, дар байни ҳамин ҷой мемонад, яъне вақте нигоҳ мекунед, яъне дар байнаш ҷои холигӣ маълум мешавад ки шумо ҳатман вақте даромадед ба ин чизҳо аҳамият диҳед. Яъне якум ман одатан ҳамин оинаро тафтиш мекунам. ватсапҳои худро ҳатман тафтиш кунед. Духтарҳо, бачаҳо ва одамоне ки секретҳои зиёд доранд, мо як телеграм канал кушодем ки дар он ҷо маълумот дар бораи баъзе фишкаҳои ватсап, дар бораи имкониятҳои ватсап, яъне пул кор кардану бизнес кардан, хулоса маълумоти пурра дар бораи ҳамаи ватсап мешавад ки барои касоне ки ин тема интерес набошад, ҳатман силки телеграм каналро дар поён ва комментария мегузорам, он ҷо дароед ва оянда ин маълумотҳоро метавонед аз ҳамон ҷо гиред. дуюм чизи шубҳанок яъне соатҳо шуданаш мумкин аст ки ҳамон соатҳое ки дар он ҷо мондагӣ аст гирифта ё ки бо телефон наздик карда бо диққат аҳамият диҳед ки дар дохили ҳамон сифирҳояш ё ин ки баъзе нуқтаҳои сиёҳ дорад ки дар дохили ҳамон ҳам скрити камера буданаш аз эҳтимол дур нест. Яъне шумо аҳамият диҳед бисёри ҷой меред соаташ яъне бо сифирҳояш сиёҳ аст. Асосан агар сиёҳ бошад ин шубҳанок аст, ҳатман тафтиш карда бинед. Чун ман вақте дохил мешавам аввал яъне оина баъдан соатро пурра тафтиш мекунам. боз предмети сеюм ин баъзе картинкаҳо низ шуда метавонад. Ба картинкаҳо бо диққат аҳамият диҳед, хуб аз назар гузаронед. Инчунин ҷойҳое ки барои свет ҳаст, дар чунин чизҳо ҳам шуданаш аз эҳтимол дур нест. Ҳатман инҳоро ҳам аз назар гузаронед. Баъдан метавонед ки барои пажар, барои бехатарӣ мондагӣ ҳастанд ки дар болои хона маргат карда меистад, бисёриаш сурх. Шумо ба ҳамон ҳам бо диққат бошед ки дар чунин предметҳо низ яъне скрити камера буданаш аз эҳтимол дур нест. ва вақте ин чизҳоро тафтиш кардед, охирон телефони худро мегиред, светро яъне барқро хомӯш мекунед, яъне торик мешавад комната. Баъдан бо телефони худ оҳиста оҳиста дар гирду атрофи ҳамон ҷо давр занед. Агар рафту дар ягон ҷо скрити камера бошад, зуд нурҳои инфракрас дорад ки яъне сурхак дар гирифта меистад ва ин чизҳо асосан дар камера маълум мешавад. Масалан шумо ҳамту светро кушта нигоҳ кардед, шояд дар чашми шумо наметавонад, лекин вақте ки бо камераи телефон давр мезанед, ҳатман инро диданатон мумкин аст. дӯстони азиз, барои бехатарии худ ҳатман вақте ки ба чунин ҷойҳо медаред, ҳатман ба ин чизҳо аҳамият диҳед. ин буд видеои имрӯза. Видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед, то онҳо низ ин маслиҳатҳоро дида барои бехатарии худ истифода баранд. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр.